янга қати асрашидагим ма намедонам. меҳри модарира надидам. то синфи дуюми ма хондум. баъдан дига мактабда хондагӣ нестам да. мисол янгам азоб дод, намо хонданӣ. мисол тағаман азоб дод. гуфти гапо зиндагим шароитум вазмин. ма гишна мемондам, ташна мемондам. янга мара пурла кӯб карда оғӯл да алохона ҳар ҷо да асрашидагиам. мехостам шавҳар кунам. дар шавҳаркунӣ худам интихоб кардам. дуҳазорум шавҳар кардам. тарзи зиндагиро намефаҳмидам. мисол об авқот, мисол хонаву дара вобаста набудам. наметонистам. мара мисол янаҳом ёд доданд. ҳамаи пухтупазу ғиндагиру рӯбичина янаҳо нишон доданд. хиштоманам нишон дод. ранги модарам вори ба хиштоманам. ма айво ҳичи арзи шикоят надорам. ай хиштоманам ки ҳами одами хуба ҳеҷ вақт ака фаромӯш карда наметавонӣ. дар аввал зиндагим соз буд. зиндагим ҳаматарафа буд. мисол менӯшидам, меомада зиндагимона ҳаётан соз буд. 2010 зиндагим ноҷо шуд. баъди зан гирифтанаш мара талоқ дод. дар мачид бурд. рости мардакода мара талоқ искад пеши ҳамун занашда. баъдани ӯ 3 моҳ қатӣ ҳамун зиндагӣ кард. баъди 3 моҳ ӯ сирш кард омад. баъд мара айхона рафт кӯб мекард. 1 сола талоқ доштем, қатиш будам. баъд кӯб кард, корчакашӣ кард ба ман. биромадам айхона. ман соҳиби 5 та фарзанд мебошам. мисол шавҳарам омада талоқ ҳисоб кард. хонаҳоро аз дастам гирифтанд. 4 таш бачаю, 1 таш духтар. духтарам дар синфи 7 мехонад. бачаҳом 1 та 6 мехонад, 1 та 4 мехонад, 1 та 1 2 та 1 мера. ҳозир фарзандои ман дар дасти мисол пештабори шавҳарам мебошад. 2 сол шид надидам. ба чеҳраи пур надидам. ҳами соли нав да овардам ша. неки яча 1 сола надидам. 2 сол меша надидам. 2 сол меша якдигар ҷудоӣ. ман ҳозир дар мини чойхонаи марҳабо кор мекунам. мисол табақ косашӯӣ мекунам. ҳамуда ойлик чи кама. дар моҳ 300 сомон маблағ мегирам. 150 сомон квартира месупорам. мисол ягон ака додар, ягон ёрдамчӣ надорам. ҳолиам азоб мета. худма хонагиёра кӯдакома мисол шатақати мезана. мисол кӯдакома азоби пур мета. талоқ ҳам доди куҷо баъдан мема мисол силдид кадам мегарди. мисол манам мон дар зиндагим бигардам. хонаҳоро надодим, кӯдакҳоро надодим. мисол ки ай кӯдаки худаш, ки ай фарзанди мисол ки ҷидо хов кунаву чӣ кунам. шароитам намераса, шароит надорам. ҷош мешавад суми квартира намеёвам. акаҷон ман мисол дар ҳар ҷо ховам. янга намемонд мактабравӣ, мисол намемонданам рафтанӣ. ман саводам надоштам. барои маълумоти олӣ надорам. ҳуҷҷат надорам. ҳуҷҷатҳом пурра нестанд. мехондам, ман ягон маълумоти олӣ мегирифтам. мисол то ин қадар азоб намекашидам.